салом дӯстони азиз, соли 2022 бо ҳама бурду бохташ паси сар мешавад ва дар ин сол мардуми сарбаланди тоҷик дар соҳаҳои мухталиф ба як қатор дастовардҳо ноил гардиданд. ин раванд ба пешрафти ҷомеа мусоидати фаъол мекунад. барои варзиши тоҷик соли 2022 яке аз муваффақтарин сол ба ҳисоб меравад, чаро ки қариб дар ҳама намудҳои варзиш парчамбардорони меҳан ба хазинаи дастовардҳои варзиши мамлакат медалу ҷоизаҳои зиёд ворид намуданд. ҳама намояндагони федератсияҳои варзишии тоҷикистон барои муваффақ шудан дар сатҳи ҷаҳон талош карданд ва аксарияташон муваффақ ҳам шуданд. яке аз федератсияҳои муваффақи кишвар дар соли 2022 федератсияи ҷудо буд, ки рӯйдодҳои муҳиму таърихӣ аз ҷониби паҳлавонон ба қайд гирифта шуд. дар ин нашри барнома мо доир ба як соли музаффариятҳои ҷудокорони тоҷик бароятон қисса мекунем. сараввал таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали натиҷаҳои паҳлавонони меҳан дар соли 2022. ёдовар мешавем, ки мо имрӯз доир ба ҳамон мусобиқаҳое ҳарф мезанем, ки аз онҳо паҳлавонони наврасу ҷавон ва калонсоли мо натиҷа ба даст оварданд ва парчами кишварро боло бардоштанд. оғозбахши натиҷаи паҳлавонони тоҷик дар соли 2022 комроншоҳи усопирон ба шумор меравад. аз 28 то 3 январи соли 2022 дар шаҳри алмадаи португалия мусобиқаи гран-при баргузор гардида буд, ки аввалин сабқати ҷудокорони ҷаҳон дар оғози сол ба ҳисоб мерафт. дар қатори 301 паҳлавон, ки 41 кишвари ҷаҳонро намояндагӣ мекарданд, дар вазни 90 килограмм ҷудокори шинохтаи меҳан комроншоҳи усопирон иштирок намуда аввалин натиҷаи паҳлавонони тоҷикро дар соли 2022 ба даст овард. 23 ҷудокори ботаҷриба дар вазни 90 килограмм барои нишонҳои ифтихорӣ мубориза мебурданд, ки дар миёни онҳо комроншоҳи усопирон намояндагӣ аз тоҷикистон мекард. паҳлавони мо то марҳилаи ниманиҳои ҳунараш арзанда буд ва аз паҳлавони пурқуввати Италия Кристиан Парлати мағлуб гардид ва дар мубориза барои нишони биринҷӣ Имеда Гугаладзе Гурҷиро аз садди роҳи худ берун кард ва нишони биринҷии ин мусобиқаи бонуфузро соҳиб шуд, ки болотар гуфтем нахустин муваффақияти ҷудокорони кишвар дар соли 2022 ба ҳисоб мерафт. баъди ин муваффақияти комроншо, ки охири моҳи январ буд, як моҳ нагузашта боз мунтахаби ҷудои кишвар ба шаҳри Телавиви Исроил сафарбар шуданд. ё ҷо тосқулоҳи бузург ё гранд-слами Телавив доир шуд. ҳайати паҳлавонони тоҷикро Сомон Маҳмадбеков, Шодмон Ризоев, Ҷаҳонгир Маҷидов, Темур Раҳимов намояндагӣ мекарданд. дар ин мусобиқаи фароҷаҳонӣ ҳам ҷудокорони тоҷик танҳо як маротиба тавонистанд, ки муваффақ шаванд. Темур Раҳимов, ҷудокори рақами 1 сайёра дар вазни ҷамъи 100 килограмм бо пурқувваттарин паҳлавонони ҷаҳон даст ба гиребон шуда ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёфт. ин музаффарият як қадами устувор дар роҳи расидан ба нишондодҳои баланд ба ҳисоб мерафт. нишони биринҷи Темур Раҳимов аз ҷиҳати мавқеъгирии дастаҳо тими ҷудои Тоҷикистонро ба мавқеи 21 баровард, ки дар қатори 34 мунтахаб нишондоди арзанда ба ҳисоб мерафт. натиҷаи дигаре, ки дар риштаи гӯштини ҷудо паҳлавонони мо ба даст оварданд, аз гранд-слами Анталия буд, ки аз 1 то 3 моҳи март дар Туркия баргузор гардида буд. нисбат ба ду мусобиқаи пешин, ин навбат мунтахаби ҷудои кишвар бо ҳайати пурра сафарбар шуданд, яъне дар ҳама вазнҳо мо иштирокчӣ доштем. аммо ин мусобиқа танҳо барои Темур Раҳимов бубарор анҷом шуд. дар миёни 525 паҳлавоне, ки 63 кишварро намояндагӣ мекарданд, нишони биринҷии Темур Раҳимов имкон дод, ки мунтахаби ҷудои тоҷик дар қатори 20 гуна шомил шавад ва ҳамзамон дар баробари парафшонии парчамҳои дигар кишварҳо парчами Тоҷикистон низ боло бардошта шуд. акнун аз Аврупо мегузарем ба Осиё.
дар миёни ҷавонони соли 2022 натиҷаҳо хеле хуб буданд. рӯзҳои 7 ва 8 апрели соли 2022 ҷоми осиё миёни ҷавононро шаҳри Тошкенти Узбекистон мизбонӣ мекард, ки ҷудочиёни ҷавони тоҷик дар қатори 184 паҳлавон ҳунару малакаи худро нишон дода ба гирифтани 3 медал даст ёфтанд. дар аввал Эмомалӣ Нуралӣ дар вазни 66 килограмм рақобат намуда соҳиби нишони биринҷӣ гардид. Масъуди Аҳмадзод низ ҳунараш дар миёни паҳлавонони вазни 73 килограмм арзанда буд ва ӯ низ тавонист нишони биринҷиро молӣ худ кунад. нафари сеюме, ки бо дастовез ба ватан баргашт, Иброҳим Элмуродов буд. ӯ дар миёни сангинвазнҳо то ба финал роҳ ёфт ва аз паҳлавони Узбекистон дучори нокомӣ шуд ва медали нуқраро молӣ худ кард. албатта натиҷаи мазкур як қадами устувор барои паҳлавонони ҷавони меҳан буд, ки баъдан бароятон ҳарф мезанем. талоши паҳлавонони ҷавони кишвар барои касби натиҷаҳои арзанда моҳи май низ идома кард. ин навбат ҷоми осиё миёни ҷавононро алматои Қазоқистон мизбон буд. 14 ва 15 майи соли 2022 205 паҳлавони ҷавон аз 6 кишвари осиё рӯи гилем баромаданду нерӯсанҷӣ карданд. дурахши ҷудокори ҷавони тоҷик Абубакр Шеров дар ҷоми осиё ба таври чашмрас намоён буд. ӯ дар вазни 66 килограмм бар ҳамаи рақибонаш дастболо шуда нишони тиллои ҷоми осиёро ба Тоҷикистон овард. нафари дигаре, ки аз ин мусобиқаи қораӣ ба хазинаи дастовардҳои варзиши кишвар натиҷаи арзандаро ворид кард, Парвиз Абдураҳмонов буд, ки ин паҳлавони ҷавони мо бо касби нишони биринҷӣ дар вазни то 100 килограмм ба ватан баргашт. дар маҷмӯъ кишвари Қазоқистон дар соли 2022 барои паҳлавонони мо як макони бобарор буд, чаро ки дар ҳар мусобиқае, ки мизбонии онро Қазоқистон бар дӯш дошт, ҷудокорони мо ба дастовез ба ватан бармегаштанд. таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи навбатӣ. аз 4 то 7 августи соли 2022 дар шаҳри Нурсултони Қазоқистон чемпионати Осиё миёни калонсолон баргузор гардида буд, ки 17 кишвари Осиё беҳтарин паҳлавонони худро сафарбар намуда буданд. тими миллии ҷудои тоҷик низ ба хотири муаррифии ватан дар ин шоҳрабинии қораӣ ширкат намуда буд. дар миёни 17 давлати иштирокчӣ мунтахаби ҷудои кишвар бо гирифтани 2 нишони нуқра ва як биринҷӣ мақоми 8-ро аз ҳисоби даставӣ соҳиб шуд. Сомон Маҳмадбеков баъд аз иваз кардани вазни худ тавонист дар вазни 81 килограмм нишони биринҷии қаҳрамонии Осиёро ба даст биёрад. Шодмон Ризоев низ дар вазни 81 килограмм яке аз беҳтаринҳои ин мусобиқа ба ҳисоб мерафт, ки то финал ҳунараш арзанда буд. ба тақдири паҳлавони мо дар вохӯрии ниҳоӣ барои касби нишони тилло ватандори ҷудо аз Ҷопон Сасеки Такаши баромад, ки садди роҳи Шодмон Ризоев барои гирифтани нишони тилло шуд ва ҳамин тавр паҳлавони тоҷик аз қаҳрамонии Осиё бо медали нуқра ба ватан омад. ҷудокори сангинвазни тоҷик паҳлавони рақами яги сайёра дар вазни ҷамъи 100 килограмм Темур Раҳимов низ ба хотири ҳимояи шаъну шарафи миллат рӯи майдон баромада рақибонро пайҳам шикаст медод, ки бемуҳобо ҳамагон гумон мекарданд, ки нишони тиллои қаҳрамонии Осиёро соҳиб мешавад. вале дар вохӯрии ниҳоӣ Кагеуро Кокоро аз Ҷопон силсила ғалабаҳои Темурро барҳам зад ва аз ин мусобиқаи сатҳи баланд Темур Раҳимов бо медали нуқра ба ватан баргашт, ки ин натиҷа нишондоди арзанда ба ҳисоб меравад. аз анҷоми чемпионати Осиё ҳамагӣ 6 рӯз сипарӣ шуда буд, ки боз дар шаҳри Актауи Қазоқистон ҷоми кушоди Осиё миёни калонсолон баргузор шуд. 154 паҳлавон аз 6 давлат барои касби зинаҳои ифтихорӣ ва муаррифии миллати худ нерӯсанҷӣ намуданд, ки дар миёни онҳо 8 ҷудокори тоҷик низ шомил буд. нафаре, ки дар ин мусобиқаи Осиёи натиҷаи арзандаро ба қайд гирифт, Абубакр Шеров буд. ё дар вазни 66 килограмм барандаи нишони нуқра гардида як дастоварди арзандаеро ба хазинаи музаффариятҳои кишвар ворид кард. ин натиҷа ҳам аз муваффақиятҳои паҳлавонони кишвар дар соли 2022 ба ҳисоб меравад.
акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба як дастоварди бузурги ҷудои меҳан ки маҳз дар моҳи август ба вуқӯъ пайваст. Дар чемпионати ҷаҳони ҷавонон ки дар шаҳри гуякили Эквадор баргузор гардид, паҳлавони ҷавону умедбахши мо Эмомалӣ Нуралӣ дастоварди тарихи Сомон Маҳмадбековро такрор кард. дар вазни 66 килограмм ягоне аз ҷудокорони ҷавони сайёра ба муқобили Эмомалӣ қавиирода истодагарӣ карда натавонистанд. Он тамрину омодагӣ ва меҳнатҳои шабонарӯзии паҳлавони тоҷик барояш имкон дод ки бар муқобили қудратҳои ҷудои Италия, Эквадор, Фаронса, Туркия, Молдова ва Узбекистон даст ба гиребон шуда онҳоро пайҳам шикаст диҳад ва ба пояи қаҳрамонии ҷавонони ҷаҳон бирасад. Албатта ба даст овардани чунин натиҷаи баланд Эмомалӣ Нуралӣ ҳам мавқеи худро мустаҳкам кард ва ҳам ному нанги миллатро дар ҷаҳон боло бурд. Ёдовар мешавем ки чунин дастоварди баландро танҳо Сомон Маҳмадбеков дар вазни 73 килограмм дошт. Дар умум натиҷаи паҳлавонони тоҷик дар ҳамин шабу рӯз нисбат ба дигар намудҳои варзиш дар кишвар қиёснашаванда аст. баъд аз оне ки Эмомалӣ Нуралӣ чунин дастоварди баландро ба даст овард, аз ҷониби шаҳрдории Душанбе ба хотири муаррифии давлату миллат ин варзишгари ҷавони меҳан қадрдонӣ гардид. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Эмомалӣ Нуралӣ хонаи истиқоматӣ тӯҳфа кард ки албатта як дастгирии хуб барои варзишгарон ба ҳисоб меравад. дар маҷмӯъ моҳи августи соли 2022 барои мунтахаби ҷудои тоҷик моҳи пурбарору музаффариятҳо буд. панҷумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ низ дар ҳамин моҳ доир шуд ки дар қатори иштироки варзишгарон аз намудҳои мухталиф ҷудокорони кишвар низ ширкат намуданд. дар миёни 203 паҳлавон ки 37 кишвари ҷаҳонро намояндагӣ мекарданд, бачаҳои гӯштингири меҳан ба гирифтани як нишони нуқра ва ду биринҷӣ даст ёфтанд. Шодмон Ризоев дар қатори беҳтаринҳои вазни 81 килограмм шомил шуда нишони биринҷиро моли худ кард. дастоварди дигареро ки он ҳам нишони биринҷӣ буд, Абубакри Акобир дар вазни то 100 килограмм барои кишвари мо ҳадя кард. талошҳои Комрушои Устопириён, ҷудокори маъруфи кишвар, барои муаррифии давлату миллат шоиста буд ки билохира ӯ соҳиби нишони нуқра гардида парчами Тоҷикистонро дар ҷои дуюм баланд бардошт. ҳамчунин дар панҷумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ паҳлавонони тоҷик як натиҷаи таърихиро ба қайд гирифтанд ки дар мавҷудияти Федератсияи ҷудои меҳан бесобиқа унвон мешавад. дар рақобатҳои даставӣ ки дар рӯзҳои охири набарди паҳлавонон сурат гирифта буд, бори аввал мунтахаби ҷудои мо дар вазнҳои 66, 73, 81, 90 ва ҷамъи 90 килограмм баромад намуда ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёфтанд. албатта ба қайд гирифтани чунин натиҷа як қадами дигар ба сӯи музаффариятҳои бузург барои паҳлавонони тоҷик ба ҳисоб меравад. дар моҳи сентябр низ натиҷаҳо дар риштаи ҷудо чашмрас буданд. нахуст паҳлавонони собиқадори тоҷик дар қаҳрамонии ҷаҳон ширкат намуда соҳиби нишонҳои ифтихорӣ шуданд. оятуллои қамарӣ дар вазни 90 килограмм ва Неъматулло Арсонқулов дар вазни ҷамъи 100 килограмм ду намояндаи Тоҷикистон дар қатори беҳтаринҳои сайёра ба гирифтани нишонҳои биринҷӣ даст ёфтанд ки албатта ба шарофати онҳо парчами кишвар дар миқёси ҷаҳон боло бардошта шуд. нуҳумин мусобиқаи байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки рӯзҳои 19-21 сентябр дар шаҳри Хуҷанд доир шуд, идомаи музаффариятҳои паҳлавонони меҳан ба ҳисоб мерафт. дар миёни паҳлавонони 6 кишвари ҷаҳон ки барои нишонҳои ифтихорӣ мубориза мебурданд, тими миллии ҷудои Тоҷикистон беҳтарин дастовардро соҳиб шуд. 6 медали тилло, 5 нуқра ва 6 биринҷӣ ба паҳлавонони мо тааллуқ дошт ки албатта ин ҳам дар миёни намояндагони кишварҳои хориҷ натиҷаи шоиста ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем ки дар соли 2022 нахустин натиҷаи сатҳи байналмилалӣ бо унвони ҷудокори мо маҳз дар ҷоми президенти Тоҷикистон ба қайд гирифта шуд.
бузургтарин чорабине ки дар риштаи ҷудо соли 2022 баргузор гардида буд чемпионати ҷаҳон ба шумор мерафт ки аз 6 то 12 октябр дар шаҳри Тошкенти ҷумҳурии Узбекистон ҷараён гирифт. 82 кишвари сайёра беҳтарин паҳлавонони худро ба ин сабқати фароҷаҳонӣ сафарбар намуда буданд. 571 паҳлавон ба хотири ҳимояи шаъну шарафи давлату миллати худ рӯи гилем нерӯсанҷӣ намуданд ки ҳайати мукаммали ҷудои мо низ ҳунари худро нишон доданд. дар ин рақобатҳои сахту сангин ки қудратҳои ҷудо онҷо нерӯсанҷӣ мекарданд, паҳлавонони мо натиҷаҳои даркориро соҳиб шуда натавонистанд, вале аз ҷиҳати баромади инфиродӣ тавонистанд ҳамагонро ба ҳайрат биёранд. ҳунарнамои Эмомалӣ Нуралӣ бар муқобили қаҳрамони бозиҳои олимпӣ ва 2 карат қаҳрамони ҷаҳон Абе Ҳифуми ҷопонӣ шоҳистаи таҳсину офарин буд ки баъдан намояндагони ҷудои ҷаҳон маҳз ин рақобатро мавриди назару баҳогузорӣ қарор доданд. натиҷаи нисбатан қобили қабулро дар қаҳрамонии ҷаҳон Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 килограмм нишон дод. Темур то марҳилаҳои ниманиҳоӣ касбияти олӣ нишон дода, умеди мухлисону ҳаводорони гӯштини меҳанро барои қаҳрамонӣ бештар карда буд, вале Саито Татсури ҷопонӣ дар марҳилаи ниманиҳоӣ нокомаш кард. як шонси дигар барои паҳлавони тоҷик боқӣ монда буд ки он ҳам мубориза барои нишони биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон буд, вале Гурам Тушишвили аз Гурҷистон садди роҳи паҳлавони мо шуду Темур Раҳимов мақоми панҷумро ишғол кард. бо гузашти ҳамагӣ 9 рӯз баъд аз чемпионати ҷаҳон мусобиқаи тӯскулоҳи бузург ё гранд-слами Абу-Даби доир шуд ки шумораи кишварҳои иштирокчӣ ба 65 ва паҳлавононашон бошад ба 414 нафар мерасед. баъди нокомӣ дар қаҳрамонии ҷаҳон ҳайати мукаммали ҷудои кишвар ба хотири касби нишонҳои ифтихорӣ ва муаррифии кишвар дар ин мусобиқа ширкат намуданд. аз талошу мубориза ва кӯшишҳои паҳлавонони тоҷик барои нишонҳои ифтихорӣ танҳо ба Темур Раҳимов муяссар шуд ки дар вазни ҷамъи 100 килограмм соҳиби нишони биринҷӣ шавад. паҳлавони мо дар марҳилаи ниманиҳоӣ аз Лукаш Крпалеки бо таҷриба шикаст хӯрда барои касби нишони биринҷӣ Мариюш Физел аз Словакияро дучори нокомӣ кард ва дар қатори ҷоизадорон рӯи минбари фахрӣ баромад. моҳи ноябри соли 2022 барои варзиши Тоҷикистон, хусусан Федератсияи ҷудо, рӯйдоди таърихӣ ба вуқӯъ пайваст ки тамоми мардуми кишварро хушҳол кард. аз 4 то 6 моҳи ноябр дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон мусобиқаи Гранд-слам доир шуд ки аз 61 давлати дунё паҳлавонон ширкат доштанд. сарравал Муллораҷаб Халифаев дар вазни 66 килограмм барои Тоҷикистон натиҷаи арзандаро ба қайд гирифт. паҳлавони мо ба марҳилаи ниҳоӣ баромада барои касби нишони тилло мубориза бурд. гарчанде ба нишони тилло нарасид, вале бо гирифтани медали нуқра тавонист ба ҳайси паҳлавони рақами 2 ин чорабиниро ҷамъбаст намояд ки албатта ин дастовард натиҷаи арзанда ба ҳисоб мерафт. таърихсозие ки Темур Раҳимов дар тӯскулоҳи бузурги Боку кард, нуфузи ҷудои тоҷик ва умуман обрӯи давлати моро дар ҷаҳон ба маротиб боло бурд. нишони тиллои мусобиқаи Гранд-сламро ки токунун ягоне аз паҳлавонони тоҷик соҳиб нагардида буд, Темур Раҳимов тавонист дар вазни ҷамъи 100 килограмм ба Тоҷикистон биёрад. дар воқеъ ҳунару маҳорат ва касбияту тазди гӯштингирии Темур дар ин мусобиқа ба куллӣ аз ҳарифон фарқ мекард ва маҳз ҳамин буд ки тамоми рақибонро сарафканда карда рӯи минбари ифтихорӣ дар ҷои аввал баромаду боиси танинандозии суруди миллии Тоҷикистон шуд. баъди бозгашт ба ватан албатта ин дастоварди олии паҳлавонон аз мадди назари роҳбарияти олии кишвар ва шаҳрдории Душанбе
дур намонд. ҳам мулло Раҷаб Халифаев ва ҳам Темур Раҳимов аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қадршиносӣ гардиданд. Темур Раҳимов соҳиби хонаи истиқоматӣ гардид ва ҳамзамон мулло Раҷаб Халифаев 100 000 сомонӣ ҳамчун тӯҳфа ба даст овард. ҳамин тавр охирон мусобиқаи сатҳи бонуфузе ки паҳлавонони мо дар соли 2022 иштирок намуданд, мусобиқаи мастерс ё устодони ҷудо буд ки аз 20 то 22 моҳи декабри соли ҷорӣ дар шаҳри Ерусалими Исроил баргузор гардид. беҳтарин ҷудокорони сайёра ҷамъ омада барои касби нишонҳои ифтихорӣ мубориза бурданд ки аз Тоҷикистон Эмомалӣ Нуралӣ дар вазни 66 кг, Помнушои Устопирон дар вазни 90 кг ва Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 кг низ довталабони мақомҳои ифтихорӣ ба ҳисоб мерафтанд. Эмомалӣ Нуралӣ натавонист ки дар аввалин иштироки худ аз мусобиқаи мастерс натиҷа ба даст биёрад. ӯ дар марҳилаи аввал аз паҳлавони фаронсавӣ дучори шикаст шуд. аммо Комнушои Устопирон дар марҳилаи чаҳори якниҳоӣ аз Санширо Мураои ҷопонӣ мағлуб гардид. аммо барои Комнушо як шонси дигар боқӣ монда буд. ӯ метавонист бо шикаст додани қаҳрамони феълии ҷаҳон аз Ӯзбекистон Давлат Бобунов дар марҳилаи тасаллубахш барои нишони биринҷӣ талош кунад, вале шикаст хӯрду мақоми ҳафтумро ишғол кард. акнун навбат ба паҳлавони таърихсози тоҷик ҷудокори рақами 1 сангинвазнҳои ҷаҳон Темур Раҳимов расид. то марҳилаи ниҳоӣ маълум буд ки ягоне аз рақибон зӯру бозии таслим кардани Темурро надоранд. Ричард Сипоч аз Венгрия, Какаури Ушанги аз Озарбойҷон ва Алишер Юсупов аз Ӯзбекистон аз дасти паҳлавони мо дучори шикаст шуданд ва Темур бори аввал аз миёни паҳлавонони тоҷик ба финали ин мусобиқаи ҷаҳонӣ баромад. барои касби нишони тилло паҳлавони мо бо яке аз ҳарифони сарсахти худ Саито Татсури ҷопонӣ рӯбарӯ шуд. ёдовар мешавем ки Темур Раҳимов аз дасти ин ҳарифаш 2 маротиба ноком шуда буд. ҳамин тавр ин навбат низ сангинвазни ҷопонӣ садди роҳи паҳлавони тоҷик гардиду ӯро аз нишони тилло маҳрум сохт. аммо новобаста аз ин шикаст Темур Раҳимов дар таърихи соҳиби истиқлолии Тоҷикистон номи худро бо ҳарфҳои заррин навишта карду аз ин мусобиқаи бонуфуз ки баъд аз бозиҳои олимпӣ ва қаҳрамонии ҷаҳон сеюмин мусобиқаи бонуфуз ба шумор меравад, бо нишони нуқра ба ватан баргашт. ҳамзамон Темур Раҳимов мавқеи худро дар раддабандии ҷаҳонӣ ки ҷои аввал буд мустаҳкамтар кард. ҳамакнун тамоми мураббиёни роҳбарияти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон нақшаву барномаҳоро барои иштирок дар соли 2023 равона карда талош мекунанд ки барои варзиши меҳан дастовардҳои бузургро ҳадя кунанд. ёдовар мешавем ки соли 2023 барои аввалин бор дар таърихи кишвар дар шаҳри Душанбе мусобиқаи гран-при баргузор мегардад. ин ҳам аз дастоварди бузурги варзиши кишвар ба ҳисоб меравад. мусобиқаи мазкур рӯзҳои 2 ва 4 июни соли 2023 дар Душанбе доир хоҳад шуд ва мо умед дорем ки паҳлавонони Тоҷикистон дар ҳамин мусобиқа ҳунару маҳорати худро нишон дода бо сари баланд кишвари моро муаррифӣ мекунанд. бо ҳамин таманниёти нек инҷо дӯстони азиз бо шумо хайрихуш мекунем бо умеди пирӯзиҳои варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои бузург.